Беҳад майда мешавад. Барои қоқи тега мора қоқи кунида. Кором дробилка фурӯшиай. То Душанбе доставка мекунем. Душанбе, Хуҷанд. Салому дуруди бепоён. Умедворам ки хубу сарбаланд ҳастед. Худованди бузург нигаҳбонмон бошад. Моро аз худи Ӯзбекистон, аз Сурхандарё гуфт ё аз Фарғона гуфт, рости гап хай дар хотирам намонд. Умархуҷа гуфт ки мо тамошобини ҳамешагии шумо ҳастем, пайгири канали ютуби шумо ҳастем. Мо як тиҷорат дорем, мешавад ки ҳамира дар Тоҷикистон реклама кунем. Ма тиҷоратша фаҳмидум, мада хуш омад. Рости гап мада хуш омад, ки ман боварӣ дорам, ки бисёр бисёр ҷавонои худмон ин корда машғул ҳастанд, ин корда банд ҳастанд ва боварӣ дорам, ки дар коршон мешавад. Ана Умархуҷа мада занг зад, ки ҳамин тиҷорати ман номаш дробилкай, барои одамое ки гов мебоқанд, гова мақсад фарбеҳ мекунанд, тиҷораткоро бизнес мекунанд, гов бизнес мекунанд. Гова аввал пешакӣ мақсад кунҷораву каву шулхаву тамоми чира майда карда метавонад. И дробилка ина ман мемонам, видеои пураша аввал ба ҳазур тамошо кунем, ки чӣ гап ҳаи дробилка. Бинем, ки и Умархуҷа чӣ кор қатӣ машғулай. Ва ман Ӯзбекистон бисёр мерам меом, Самарқанд, Бухоро, Тошкент бисёр мерам меом. Бениҳоят кор ва фаъолияте ки дар ҳамин соҳаи деҳқонӣ доранд, говониву мақсад дигаву дига чӣ доранд, дараҷаи олӣ дай. Ин ака тамошо кунем, ки нигоҳ чӣ хеле мекунанд, ин дробилка чӣ кора буд мекунанд. Ва ана дробилкара ман ба шумо якта якта ҳамин бародар худаш ба навор гирифтагиай, нарху навошам гуфтагиай. Ва агар нафароне ки мехоҳанд ки бизнес кунанд, тиҷорат кунанд, ҳамин дробилкара мераванд, бо арзонтар мехаранд, меоранд дар инҷа район ба район, кӯча ба кӯча, ноҳия ба ноҳия мақсад мегардонанд, мефурӯшанд. Агар ки на, ана рақамошон ма мемонам, рақамошонро занг бизанед, ҳам ватсапшон, ҳам телеграмшон фаъолай. Мақсад заказ кунем, биёранд махсус барои гов мебоқидагиё, барои говбонӣ мекардагиё. Ина марҳамат тамошо кунем. Ассалому алайкум, мардуми Тоҷикистон, ба ҳама салом. Ман Умар ҳастам аз Ӯзбекистон, ай вилояти Фарғона. Мо ҳамин дробилко кати кор мебарем. Кором ҳам дробилка фурӯшиай. То Душанбе доставка мекунем. Душанбе, Хуҷанд, основной Душанбе, Хуҷанд меравад, баъд усу баъд тақсим мешавад, ҷое ки заказ шава. Агар лозим боша, занг зане. 3,5 киловатта мотор, 3,5 киловатта мотор 2,5 ҳазор сомон. Ба ҳамо доставкаш кати 2,5 ҳазор сомон. 6,5 киловатта моторай, 6,5 киловатта мотор 2800 сомон. Доставкаш дарин шинай то Хуҷанд, Душанбе, то ҳамҷа доставка мешавад. Баъд бо усу ҷое ки залил бошад, тақсим кара сел мекунанд. Моторош маховикай. Ман ҳозир як қатор нишонту метиҳем. Баъд ай листи чор шидагиай. Мана ин, мана мотор, моторош мана маховик, ай маховик шидагиай. Баъд ай лист шидагиай, листи чор, ай листи чор шидагиай. Ман шумо нишон ҳозир. Чор хел сетка дора. Мана ду хел барои, ду хел барои алаф, ду хел барои алаф, ду хел барои дум. Мана чор хел сетка дора, чор хел сетка дора. Мана, мана ин торик буде. Ман ин айлис шидагӣ, ин айлис шидагӣ вай чархай 20-та чарх дора, 20 дуна. Баъд балон дора, балонча бо инҷа қапида бемалол истусу кашола кара мешава. Мана баъд бо дар инҷа чӣ нагуфтам монд. Мана ин моторохе, моторош. Ваёш чархош. Чӣ хеле ки лозим боша заказ кне, гисел кардан мегирем. Максимум 3 рӯз, 3 рӯз 4 рӯз на заказотун мерава. 3 рӯз 4 рӯз. Хай гап на бисёр усто нестам гуфти як гапо. Бародаро, дробилкои хубай. Ани чанга сини боло як хел дробилкое ки ҳами чанга боло фир метия. Хел чанга боло фир метия. Ин хел нест. Ин дополнительный анҷа вай дора, ана вакуумни меган ина. Вакуумни меган мана бародаро. Мана вакуумни дополнительный вай дора инҷа шина. Ҳаво боло чанга боло наеброндагӣ. Ана лозим боша телефон кне. 2500 сомон, 2800 сомон. 3.5 киловатта моторай. 3.5 киловатта мотор 2500 сомонай. Ана 6.5 киловатта моторай 2800 сомон. Доставкаш дарин шиндай. Доставка бепул. Плюс дар ин бо 6.5 киловатт наистагӣ 4 киловатт тоза ҳай. 4 киловатт тоза ҳай. Ай 6.5 менавсанаш, неки 6.5 киловатт намегира мотор. 4 киловатт ҳай. Баъд 3.5 киловатташ ҳай, вай 3.5 киловатташ 3 киловатт мегира. 3 киловатт 2 ҳами хел мегира. Ай 160 болонда кор каран мегира. Баъд мед алимент ҳай, баъд мис ҳай, мисияй. Мана бародаро мис, отмотка мис. Мис отмоткашай. Ин ай 200 болонда кор мекуна. Ай 200 болонда кор мекуна, 200 сомон фарқ дора. 200 сомон фарқ дора на. Ин отмотка мисай. Неки 220 200 болонда кор мекуна. Ӯ алимент моторо ва ё ҳами 3.5 киловатташ 160 на кор мекуна, 160 болонда. Так, 6.5 киловатташ 180 болонда кор мекуна. 180 поинам кор мекуна. Ва ина тавсия наметием да. Ма саломат боше, мардум зинда боше. Мо дар хизмати шумо сарбаланд боше. Ба ҳами кулли Тоҷикистон, мардуми Тоҷикистон салом. Як минут камтар на, як минут камтар на, ана якта преса продаста. Салам айда карагиш. Сетке майдаш кати. Сетке майда. Сетке майда. Майдаш кати биёд майда мешавад. Барои хоб ина дӯстои азиз дидем, тамошо кардем. Нафароне ки ҳамин кор дар сару кор доранд, майл хоҳиш доранд, инам барое ки ҷавоное ки мехоҳанд бизнес кунанд, айн хандарҷӯшитона ина бизнеси тайёр, ина тиҷорати тайёр. Хоб бовар кунед, хоне тиҷорати беҳтарин ай. Дар кор шава айн ҳамҷа шишта бо нарху наво мекунӣ, бо арзон мекунанд шумо да. Анҷа занг мезанед, роҳӣ мекунанд. Ёки худат мери амҷа оптом мегири, як камаз намеёри. Зиндагӣ ҳами ай. Бихоҳӣ ки зиндагита пеш бубарӣ, айҷод мехезӣ, як корро сар мекунӣ. Худо нигаҳбонтон. Худованд ба ҳамата баракат бидиҳад. Худо нигаҳбон.